Ба номи Худо барномаи ҷонон да як чизоро арала кардан хӯрдум ин омад. Я реп ягона гуфтагим. Ягона ягонаи. Шуморо 50 сомон додагай додӣ. Худо шумо чӣ 20 сомон харидед? Хадавоем вайрон шуд. Ҳами одамое ки кати мо хонданӣ боша мехонем, катишон гап нест. Худа помидор қинай нозҷон. Ту духтар шида мара ёрдам накунӣ. Барномаи лаззӣ чӣ даем химон озӣ? Да субҳ мешид ку соати 6 саҳар. Одамро фарёд накарда. Ба худо мо на коса дорем, на корча, на қуртоқхона дорем. Зор табрик. Биё ман ёрдамтон кунам. На помидор ата бикун, ман пиёз ахидам мекунам. Дистома буш мега. Меҳмонӣ да кор кардастемо. Да канали худам як бор қуртов тайёр карда будам, озир репортал да кардастам. Ака дади худо ба назар бигирем. Канал сум кор мекунам? Чанд сум? 500 шуда. Набуй кадом канал наку? Ай ма зур нашдем. Бахто, додихто ку? Бисёр реперро дастгирӣ карда. Ганда бисёр реперро. Акин ама хидма намегум мақсад, агар ман дастгирӣ карда. Просто чӣ хел бифаҳмонам? Ман пеш рептиҷӣ мекардам ҳаракат, ҳаёҳуи навигарӣ. Ҳастан реперое ки рептиҷӣ пайдо шид, баъд ӯ чиз шидан мақсад шинохтаншону. Яъне ман? Ту репери? Ту блогери? Ман реперам. Охир реп, ту дар рептиҷӣ вообще репери та чиз намекунӣ. Нишон наметӣ ку фақат то айрӯи профессия маълимагӣ мекунӣ. Профессиям тарҷумоние. Омӯзгорӣ нестӣ? Кадом чӣ мехонӣ? Русский илфак? Англисӣ, англо-китайский. Помидорро ки реза мекунам? Шумо худтон комментировать кард. Қарор дорем ва ин яке аз реперҳои машҳур Кирча мебошад. Кирча нигоҳ кун. Кирча. Чака об карда истодааст ва мехоҳад ки қурутоб тайёр кунад. Меҳмонҳои мо ва одамҳое ки дар студияи мо айни ҳол қарор доранд, мехоҳанд ки аз дасти Кирча яке аз хӯрокҳои болаззати таоми миллии моро нӯшиҷон кунанд. Кирча чӣ гуфтани нисбати ҳар як подписчики канали Репортал? Бигӯ! Гап бизан! Чака одорум. Наёрам ки? Ҳамаша макунам? Ё барандагӣ дорам? Ҷоалиш, биё ҷоалиш кунем хай. Ман тайёр мекунам, шумо гап занед. Ё ту чӣ ки карди гавая? Студияи ма да кор будам, ма брам рептиҷа ба ҷои ту. Репортал пеш баро фақат худ ман якум ҷо мегӯм. Мешава каналамон амалиш мекунед? Мешава вариант. Ман канали трози агар номша ралик монум ку то подписчикои ман меян. Мегӯям о биги дега. Респро ноз. Респро ҷигар. Респро меҳмон. Тахтача надорем, ба ора чӣ хел реза мекунем? Э, хай ту студия омада, ту ошхона наомада ки тахтача қошуқча. Мақсад зелна чӣ хел реза мекунем? Биё ман худам мекунам, даст ма барои ту ман тахтача мекунам. Ино. Куша бубурен охи. Иҷоша намехӯрам. Ман мехӯрам. Биё. Бузур мекунам. Не, иҷа ай нем ҷои алафош, нем ҷои чӣ бигирем. Ёша бубурем суша. Алаф бихӯрем мегаш. Чикри бихӯрем. Па, бо пудинара намегӯй. Пудинара намегӯй. На бромай, на. Чикри бихӯрем. Хоч бихӯрем. Ки мегӯяй хел? MC Ману. Сиалав бихӯре мегӯ. Сиалав бихӯре. Хунч бихӯре. Ё ман резаш кунам ки ӯ қадари резашон кардам. Ҷигарҷон айдастад ягон кор намеяд. Тиам тамошо ку кайф ку чайхон кунам убара. Ҳам хеле реза редаги ягон буд. Ура шумо реза накардастед? Чӣ реза реза хондагӣ наметунам реза кардам. Дона дона хондагӣ не? Реза реза. Гуфти ау блогер дона дона реза реза оста оста ята ята пора пора порча порча. Бисёр бисёр. Короче, авқоти беҳтарин кардестан тирча чакара ука. Зелен калон калон шид баргои тирамо рангиш монанди мӯи сарат хиёнат намекардӣ намерафтам ай барат. Давомша шумо бихонед. Давомша бихонед. Намемонди тоқатат, намекардам тоқатат, хела кардам тоқатат, бира ки тоқатат. Мо тайёр дорем қуртоб ҷон. Оз говори алаф мехӯрем тирчаҷон. Шакаро тайёр бошад али. Соло мохе мора якабарем алаф мехӯрем. Моро алаф. Гапои тухли мегӯй бисёр. Ҳа гардамо чамар? Чака тайёр шид. Шуморо 50 сомон додагай додед. Худо шумо чӣ 20 сомон харид ки? 20 сомон додед? Чанд сомон? 17 сомон. Не. Я, шикола наёвардени 5 сом да колбаса, 3 сом да нон, ба нон худо қасам як чизо то мекам кайф мекунам. Чӣ максимум бутерброд када мешава? Оливия то мекам. Эй, на чака тайёр шид. Чака рози мерези, ям бет ма пиёз реза кунам. Ира бо чӣ кунӣ? А, о, метро дена. Ла, ҳамис паёни. Бе чакара брезем. Не, наре чакаро без, я не. Бра, дам намак биёр, дам дам дам. Аҷиб. Намедонам. Бра, ягон ҷо намак биёр. Оз бия аввал тавақ бихӯрем буд кем ба намак биёр. Бихӯрем, бихӯрем, ана заодно тавақ ҳаме бари охир. Намака бари бари. Хайзон намебарда беши. Бла мо день аҳрор бояд. Ака азиз пирожки хӯрдан оз қуртов намекунам. Пирожки хӯрдан дига. Шумо иқа меҳнат кардастед на? Ма барои ту меҳнат дорам, ма барои дастолет намекунам. Пирожки, самбуса, белеши дар Тоҷикистон дуруши чӣ надорад? Ҳадрини, ҳадрини самбуса пиёз ёфти приза. Даже пиёз надорад? Ина. Барои ёфтан то нигоҳ кун. Бра чакара биёр. Биё. Бо дастам ки. Ноз када брез, вежливо брез. Оли бе, оли бе, бе тн вообще нафаҳмиди, сарфам нарафти. Аралака брез. Ура меши дам Не, не брез. Аралака. Дам дурумш аралаш кунем меши. Не да қошо вард микава чор. Якним пост крутои гӯштитон тайёр кардам. Гӯшт наовардаги. Чӣ ката бридем? Ҷоха. Ака ғари ту ғайдист ман ягон кас намехӯрам. Биё ҷоха ҷон бихӯр. Бас ина биё ман мехӯрам. Бояд паста бихӯрем. Чай фанкинос брай. Франция шукри тада қоту намекунам. Нон нон бояд реза кунем, худа нон. Бамаза шуда. Рост мега то чака тайёр шуд. Ҳози ягон сессиятон, ягон читон амонен камтарак ай пешравиётон хабардор бишаванд мухлисотон. Трекҳои тайёрай. Сессияш нест, полный тайёр шудаги уже. Се треки тайёрай. Хеле партофтанаш да камтар зиқ чидисам. Чӣ ба? Охая ки безеб мерава просмотрш. Май мастер Азия. Ягона, ягонаи, дигаро дигата дигаи, худам тоқа бошам ман мекунам. Я му реп ягона гуфтагим. Ту бошам. Азия Рекордс. Ягона, ягонаи, Дигаро дигата дигаи хидм тоқа бошум ман мекунам агай неки кати ту бошум чес метанмон ҳар бегай ягона ягонаи дигаро дигата дигаи хидм тоқа бошум ман мекунам агай неки кати ту бошум чес метанмон ҳар бегай гӯш ким адама характера дама форик барои ки характера надора ҳама и карол бита мекуна любой дамара. Я, короче... Ира, ма сторис кадагим да Инстаграм. Гап нест. Ма тра отметить кадагим. Не. Ма та отметить кади ба фикр. Инстаграм дилик ма ма юра отметить кадам. Боё сторис кадам раҳмат. Барои тоза тоза дастони ра отметить кадам. Я реп ягона ягона я баъд диди борона ай тиреза бойна припев шуда. Тия давом мардпон пеши кӯчатон мешава равон диди борона ай тиреза рафти да дилам чи тиреза гардам қафоё тия давом мардпон пеши кӯчатон мешава равон. Я бо мара беарзиш дид бойна и репай. Бо алами дил лишнит ту зиндагӣ дама даранги себи биҳишти ма тада боша ҳеҷ ки мара беарзиш дид чашми ту ба дидана дил даларзиши. Короче, инам тари репай. Кай партофтани иншонас? Насиб моҳи апрел да мебуроя, ҳар сеш мебуроя. Бо ғайри ёне ки ҳар сеша яки якбора партофтани ёне ки постепенно? Ягон я ҳафта пас. Дар канали худам? Дар канали худам 36 000 подписчик дора. Ҳамда мепартомш. В общем, мухлисои Мастер Азия ждат кнен ай аввали апрел трекошона партофтана сар мекунанд, сета треки тайёр доранд ва оли ваъда кардагиянд ки совместный треко мешава қати ралик, қати каси дига бо. Хай мешава кати ҳами одамое ки кати мо хонданӣ боша мехонем катишон гап нест. Шумо просто кӯшиш кунед, ба фикрам бисёри баъд хаб будем бароям аввал да агар яки просмотрош камам боша хеле зиқ нашен, ма бовар дорам ки постепенно соз мешавамаш. Боварӣ дорам, боварӣ дорам. Ман амуқа совет метонум дода бародаро дар ака камера дорам сунимака. Илтимос вақти просмотри кама мебинен зиқ нашен вақтона мақсад чиз накунем хеле чихе меган ранг рутона ранг грустный смайлик нагирен, фақат ҳаракат кунен, хитон да боварӣ кунен, хитон да надеяться кунен бародаро. Кори намешин, яъни ягон маҳал Тоҷикистони худ монда, именно планетаи худ монда хеле кори намешин, яъни неста. Диди просмотрит кама ёшну, значит ягон темаи дига қати хайпанут ки сусу шуримурӣ ки иншолло ҳамаш тенҷ мешава. Мақсад ма чӣ гуфтанем? Гуфтанем ки коме ки просмотри хча кам мебина, ҳеҷ вақт зиқӣ накуна ва аби дар дилаш нақапа нисбати мухлис ва нисбати реп, ҳеҷ вақт дилшикаста нашава, ҳам вақт ба пеш ҳаракат куна. Обод бошем, биенош як ба як. Ҳамин гапа регулярно акай азиз да гуфтам бигиред. Акай азиз ҳар рӯз ман мегӯм ки акай азиз беҳтарин просмотрош аз баъзе одамҳое ки яъне ма. Не, не, ту тиллои ту чо мекунӣ? Ту абача гарени баъзе реперо меян ҳамин ҷай на студия дар рӯи мақсад мо пеши мо реперо меян, бисёриш як савол фақат дора: ака ман чӣ кор кунам ки просмотром бисёр шава? Реп хон, ҳаракат кун, навигарӣ ки ҳеҷ вақт як кас дига напарс, ҳеҷ вақт мақсад дилшикаста хита хиёл накард, ягон трек буки, ягон чизое буки ки о просмотр бута ҳама вақт боварӣ ба худ якум дараҷа цел монен, айпай коротон бишен, обод бошен. На, школа дорем. Бигирен ку? Ай гӯштош бигирен акай азиз. Чой қоқ мерезед? Баарзи мерез. Бисёр бад нарезеш. Бисёр нарезам, тури шури бад. Шури бад мешава, хӯрда наметонӣ. Ай намака хӯрд. Ба номи худо барномаи ҷонон да як чизоро арала кардам хӯрдум ин намак. Чун чира қати, чун чи арала кардам була. Банди патинкара қати кефир арала кард, чӣ кор кардам? Бас уже тайёр шуда. Ҳол нашида, вале қайдига чакаш рехтан дар кор. Бо камта дига чакаш резем, ништа мешава бизан. Руған, не, руған чӣ? Руған надорем ку? Руған нест, бе руған мешава. Тамом шира. Ин шакаро Ака Ясиндин биен ма камераро бихапам, шумо бихӯред найтани ма. Ба номи Аллоҳ гарани бамаза шида якаюсни. Ба номи Худо. Ку буги, ку бугирен. Ол бел чакара о хшу. Қош. Даваз. Элос. Ай вақти съёмка, вақти барнома дар Ҳусни. Нагу забир про бугу. Не ам хуб ху. Апай нос не, апай нос. Апай нос. Нишона иқрик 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 бес. Мемара раш кардам. Африка агар худо. Брез брез. Ба худо қасам ҳама Дара кас тақ кадесте. Намак шу бамаза шуд. Я ҳеҷ кадест дар мезанем. Боз битоза шуд. Куту бухи ягон чи наша ба ма бухрам. Ина майла якм месанҷимаш. Диди клиент омад. Неро ишкам рафт. Ай гӯштош Чӣ хаб да? Тай дасти ман нахӯрди ё хиёли бе. Ту мара қил задаста ҷо. На, я виду кара мегирим мехӯрам. Азиз биё. Акай Ҳусниддин? Раҳмат. Ман чиқам аё. Намакш бисёра набару. Да пештон уха намак кунен хай. Баги бихӯр. Ис вер. Акай Ҳусниддин биед. Ман гӯё ту видео ош наурсим. Тамом тайёр шид. Чӣ абина оша тамошо дорим намехӯриш. Я зура бахӯр. Чӣ қош. Ту вилка хади бихӯр. Ҷебсиш кадан. Не, хади бихӯр. Микет. Кам кам нахӯр, бисёр бисёр бихӯр. Ҳар кас бачаи даҳонаш мехӯрад. Шояд кардем уже. Алиса, дурӯза чӣ кор мекунӣ? Хадавоем вайрон шуд. Шурш кардагам. Чӣ шумо давҷа шудед? Бас кардед? Чикам Биёед. Ура бояд оташ набинам. Бояд набинам? Чӣ хоҳ омада? Акай Нусрат. Дар ҷое ҳаст нести ҷоха қадимо хуртов кеста. Акай Нусрат ҳам мешиносӣ ки? Хӯрдани боб. Барномаи шумо даку ягон репер авқоти бамаза намекунам, ба умед нашем. Оли моро агар прикол кардани бошем, бигем ки мақсад безеб кардан ку, оли ай мо гарения. Баъди азизшон ман боварӣ надорам ки ягон кас аюда безеб кунад. Айвон соз буд ку. Видиш хушрӯ буд. Асос рали, асос унест ки авқотон бамаза биёяд. Асос уя ки шумо моро ҳамчун меҳмон чӣ хел қабул мекунед? Ҳамчун меҳмон шумо моро соз қабул кардед. Мо шуморо ҳурмат мекунем, дӯст мо меҳмон дӯстем. Пешакӣ мегуфтем. Дӯст намедорем? Соус. Асос ҳамиш буда? Масек. Э худо! Агар ҷоға ба ҷой. Биё инаку, ҷода пирашки хӯрдастам. Хурдов нагзашт. Меҳмонои рептиҷӣ омаданд, пешвозшон гирифтем. Раҳмати калон барои пешвоз гирифтантон, барои чизе доштем бировардем пешонда. Холодильник да? Чизе буд на. Барнома худо атмосфера студия нам хушрӯ шид. Инам хеле манзара қати ҳар рӯз бачаҳои рест кор мекунанд, ҳар бегаям хеле види зебо доранд, шаҳри зебомона тамошо мекунанд, шукронаям хеле тинҷӣ ва раҳмати калон ҳамаи шумода барои пешвоз гирифтантон, барои хуб меҳмондорӣ кардантон. Ҳамаи шумода пешравиҳо хоҳонем, бурдборӣ хоҳонем ва Ба ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. Ҳамаро метавонед ай видео тамошо бикунед, ба канали мо обуна бошед, ба канали иёам обуна бошед, зангулаву лайка фаромӯш накунед. Агар ки хоҳем 20 сомон кор кунем, ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат кунед. Хайр, то барномаҳои оянда.